Мегири подарка ё ки хичон бигирам? Мегири шуно? Не, биги, биги, биги. Аҳа, хуб. Бародари азиз, салому алейкум. Ина бародаро омадаган, уҷо чорта телефон гирифташан якабра. Ина Redmi A3 Go 128, 128 Go ҳаршон. Кадом советай? Сафед. Ин телефоншам бошад сафед. Ва иш бошад телефони Samsung A54 6 ба 128, чорта телефон гирифташан. И бародаро гуфтанд, ки мо хумо намегирем, короче, продавец бовар мекунем, ҳамин бигира бития. Чорта подарка, ки якум барои Tecno Spark Go биги. Go якум гибдаги. Хоб, якта подарка мегирем, якта, ҳа, якта, якта. Чӣ биромад, кани? Якум подарка. Биромад телефони Nokia 150. Якта телефони Nokia 150 буте. Ин телефони Nokia 150 подарка барои телефон. Ва касое ки агар гӯяд, ки подарка чанд сомон меша, примерно мои подарка дар магазин 1,5 ҳазор мефурӯшем. Ва барои телефони Tecno Spark Go 128 ва димгиша мебинем. Хоб, яй телефонҳо вақти 4 5 телефон рафт уже. Димги барои A3 мегирем, бародари азиз, барои A3. Хоб, барои A3 мегирем. Подарка биромад на powerbank 10 000 мача. Якта powerbank 10 000 мача дига подарка барои A3 биромад, бародари азиз, ки A3 нархиш 4 ба 128 нархиш дар магазини мо 8,5 ҳазор рублай. Ва powerbank подарка биромад, и подарка дар магазин мо фурӯшта 1300 1400 рублай. И подаркаш албатта. Ва барои Samsung A54 6 ба 128 мегирем. Чиай? Samsung A54 6 ба 128 и чихо стекло блокош хати гирифтем, бародармо, ина телефонча худаш. Иждан бошад телефони Nokia 105. Ин телефони Nokia 105 барои не телефон, бародарои азиз, барои телефони A54. Ва последний барои худаш мегирам, мега. Короче, аз мен чи мебра? Худаш гирифра, худаш гириф ку, айн барои телефон Tecno Spark Go 128 и powerbank 10 000 мача. Барои ин телефони дигари ҳам бошад буромад powerbank 10 000 мача. Я дига барои не. Хоб, бародари азиз, нигоҳ кунем подаркаҳо чӣ хел шуданд. Харидастина ҳар як телефон харидагишонда новобаста аз он ки нархи телефон чанд сомона телефонай, подаркаҳошон ба ҳар якш отдельно отдельно буромад. Ва шумо метавонед, ки биён подаркаҳоро бигирен. Ва инҷа хайдига подаркаҳо мондагианд, ҳар як ти дар дарҷа подарка. Ва ино бошанд клиентҳои хумо буданд, якҳо пеш омода бо телефон гирифта буданд. Албатта, нишон наметем рӯшон, рӯшон нишон додам платный. Агар ки рӯшон нахоҳед ё ки заказ кардан хоҳед телефон пилфон, рақамҳо дар рӯи экран, бемалол муроҷиат кунед. Ин дасти чиз оператор, чиз мо продавец мо дастиш ба барака буда, подаркҳои чётко чётко гирифт. Чӣ ту гирифта? Як телефон рафта онзи, ҳозир як телефон рафтагиай иҷа, бародарош. Телефонҳои як дига телефон ҳаста, телефони Tecno Spark гӯинем, хеле телефон як дига дар дохили ин подаркаҳо ҳастай. Ва уже якча гирифтиам, бачаҳо, ва чанд дона дига телефонҳои кнопочный дига ҳам ҳастай. Дига дига подаркаҳоам дар инҷо ҳастанд, метавонед бемалол омода иштирок кардан гирен ва телефон харидорӣ кунен. Ва иҷа бошад, албатта, авиакасса ҳам ҳаста, телефон харидорӣ мекунем, подарка мегирен. Ин чӣ хел ки бардорҳо гирифтанд. Раҳмат барои бовар карда омодагитон, ҳазор раҳмати худо, саломат бошед. Нарх наво чётко, охи гап неста, брат, ҳазор раҳмати худо, гап неста. Хоб, раҳмат.